ассалому алайкум дӯстон, мардум подписчикои канали Сауду ТВ, нафарое ки ба хотири харид кардани хонаҳои арзон тамошо мекунед. Имрӯз 10 феврали соли 2026 сол навори хонаҳои арзон обши 13 ёки 14 дона хона ҳастае ки навортон мекунем бачаи азиз. Баъдан 3 сотиқ замин дорем аз Душанбе 120 000 сомонаи тамошо кунем бачаи азиз. дӯстон, чизе ки дорен хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе бошад дар WhatsApp рекунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастае хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартирфурӯшӣ ва заминҳои фурӯшӣ аз Душанбе, аз Ҳисор, аз Ваҳдат, аз Ёвон, аз Кӯлоб, хулоса аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон навор кардем. 13 то ёки 14 то ҳастае ки тамошо кунед. Лайкотона гузорен, дар канали мо Сауду ТВ подписатсия кунед. видеонавора шурӯъ мекунем. Бо диққат то охир тамошо кунем бачаи азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, якам мега ки замин дар ҳаҷми 3 сотиқ дар корае аз Ваҳдат, тарафҳои Истиқлол ёки Эзки Гузар, Кофарниҳон, Киргизон, Мачитон 9 километр боша, агар дар номерои WhatsApp муроҷиат карда метавонем бачаи азиз. одамое ки аз Ваҳдат, аз тарафҳои Истиқлол, Эзки Гузар, Кофарниҳон, Киргизон 9 километр, Мачитон дар мақсад заминои фурӯшӣ дорем, ягон то 3 сотиқа, ин ҳами якада ба дили пир муроҷиат кунем бачаҳо. бетараф набошем бачаи азиз. ёки ягон дӯсту бародаратон дора, WhatsApp якара роӣ кунед. иншоалло якомон иншоалло ки ба эълонҳо метавонад заминҳошона биёбад. якаи дигари мега ки ассалому алайкум, мо да хонаи ҳавлигӣ ё квартира ай Душанбе дар корае. нархи хона то 250 000 боша мега мешавад. нимша мега ҳози наличи метем, боқимондоша моҳакӣ метонен. мақсад ки дӯстони азиз буфурӯшен. инами шахсият дар рақамҳои дастӣ дар WhatsAppшон аз уми канали Сауду ТВ занг бизанен. шояд ягон дӯстон, шояд ягон бародаратон доратон азиз, ҳами якада муроҷиат кунед. 250 000 боша мега мешава, мега нимша метем, ними дигаша яъне ки бо тариқи ҳуҷҷат далел ҳар моҳа супордан мегирем мега бача азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. мошини фурӯшӣ яъне ки Kia Rio ҳастае ки яъне ки дӯстон азиз фақат гуфтанд ки ягон расход надорад, документҳо 100%. мошин дар Москва фақат алишӣ ба участка ё хона дар шаҳр ё қариби шаҳр да боша, агар алиш мекунем. ин мошине ки мебинед Kia Rio ном дора, соли 2013 ин мошин дар Москва қарор дорад бача азиз. ака мега ки мада аз Тоҷикистон мега ягон мақсад участка дар кора ёки ягон хона ҳам боша дар шаҳр, қариби шаҳр ҳам боша, агар мехоҳам ки ҳам мошина битум участкара бигирам. кадомитон да дӯстон дар корай, одамое ки хай ҳаст нафарое ки дар Тоҷикистон участка бисёр дора, ҳаст нафарое ки мисол дар Россия хоҳиши мошин харид дора, ина марамад акада занг бизанем бача азиз. мегзарем ба дуюмин замини фурӯши арзонак. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар Ҷангала қарор дорад. 3 сотиқ замина 120 000 сомон мега. дар WhatsApp ахираш 29 занг занен. гӯшна бача мега ки замин дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ Ҷангалак баъд аз таксиҳои Хуҷанд рӯ ба рӯи кӯли Душанбе
аз ҳудуди аҳавлӣ мега фурӯхта мешавад. 3 сотиқ замина маҳаллаи аҳолинишин мардум зиндагӣ мекунанд. роҳаш мега 1 километр аз трассаи калон то дохили замина асфалт кардагия. бачо медонен аз трасса то ҳами пеши замина мега 1 километр роҳа, ине ки роҳ асфалт кардагӣ. ина марҳамат 3 сотиқ замин 120,000 сомонӣ. бовар кунем бачо беҳад варианти зурай. бисёре мегӯянд ки ака 200-250,000 да ай душанбе хона бигирем. 120 да мегирем бачо 150,000 да. мақсад ки ба гарантияш ки хонара метонен бикунен дӯстон. ина марҳамат варианти беҳтарин. фақат аз нуми канали мо занг занен, як та лайк кунен, дар канал подписаться кунен. дӯстон мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки як хоначаи майда ҳак кардагиава 2.5 сотиқ замин дора. шаҳри ваҳдат рӯдаки дуда қарор дора. 120,000 сомон нарх дорад дӯстон азиз. нигоҳ кунед да. хай гирдаш маҳкам. замин мега назди ҳавлигӣ ай, метонен хона кунен. 2.5 сотиқ замин, свет об доимӣ, документош ҳастай. дар наздикии хона мактаб, дорухона, стоматология, сауна, медпункт, мағозаи стройматериал, мағозаи хӯрокворӣ, пӯшока ҳам ҳастай. аз роҳи калон мега 1 километр. мақсад раҳо 70% асфалт кардагиай. 120,000 сомон нархаш. рӯдаки ду шаҳри ваҳдата қарор дорад. занг за маслиҳат карда бигиренаш. беҳтарин вариант барои харид кардан аз нуми канали Саудо ТВ занг занед. дигар чӣ кор кунем бачо? 2 та замин мондем бача. неки лайкотон нест. лайкора гузорен, дар канал подписаться кунен. мегзарем ба 4-мин хонаи фурӯшӣ. бо арзиши 70,000 сомонӣ метонен хона бигирен. нигоҳ кунед хона дар ки ҷой. дуҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Саргазон қарор дорад. хона дар Саргазон Данғарада бо муомила дорад. 70,000 сомон. ана ҳами яъне ки ҳами хеле ҳолат кардиян дӯстон азиз. ин ҳама қадар кардан ҳай савдош мекунад, сум дар кор мега. 8 сотиқ замин дорад, 2 хона дорад, 70,000 сомон нарх дорад. дар телефоношон аз нуми канали мо занг мезанед. хона, замин, квартира, аппарат, техника, мошин чизе бошад дӯстон. рӯй кунед, худо хоҳад Саудо ТВ ва Саудо ТЖ дар хизмати шумо. омада ҳатто метонем аз пешам наворо кунем бачо. яъне ки дестен ки шумораи тамошобино подписчико мақсад ки ба хеле ҳаг растага, чунки дастгирӣ бисёр ҳай, тамошобин бисёр ҳай, харидорам бисёр ҳай, савдогарам бисёр бачо. мегзарем ба 5-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки 4 ҳуҷрага масоҳати 15 сотиқ замин, ноҳияи Темурмалик, Советский айгу бачо, ами территорияда қарор дорад. 245,000 сомон нарх дорад. хоб территорияи Советский, Ҷорубқул, Темурмалик, ҳами ҷо хулоса. ассалому алайкум. хонаи фурӯшӣ об свет дорад. деҳаи Ҷорубқул, деҳаи Давед мегӯяд. Даведай Давадай ку бачо, ана ҳамуҷа қарор дорад дар Ҷорубқулай. 245,000 мега 4 ҳуҷра 15 сотиқ замин. иҷа бачо ҳами Ҷорубқул ку бачо ҳами нав обод шид медонем бачо, барое ки раҳоша асфалт кардан, об гузарондан. аввал нархҳо арзон буд, ҳозир шароито хуб шудай. мақсад беҳтарин варианти зиндагӣ шудагай, нарх наво қимат шид, чунки ҳама тарафа беҳтарин вариант шид. об ҳаст, свет ҳаст, роҳ асфалтай. дӯстон мегзарем ба 6-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин, ҷамоати Якатут мега, деҳаи Навобод, ноҳияи Абдураҳмони Дизҷомида қарор дорад бачо. 155,000 сомонӣ боз савдо мешавад. телефоншона мегзорам, занг бизанед аз нуми канали Саудо ТВ. 6 сотиқа 4 ҳуҷрага ҷамоати Якатут, деҳаи Навобод, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 155,000 сомонӣ. одамое ки ҳамин тарафҳо хештавор дорен, мақсад хоҳиши дар наздикии аҳли байт зиндагӣ кардан дорен, ина марҳамат дӯстон бигирен. бачако як чира бугум, ҳами нисбат ба лайк бетараф нашен. ҳами тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, лайк мондаги аз накаш. ман медонам бисёриҳо хоҳиш дастгирӣ доранд, не ки мисол фуромӯш мекунанд.
همین لایکاتون بگذارین، در کانال подписаться کنین. انشالله که نوروی بهترین айпе ша бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстои азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ дар ноҳияи Панҷай. дуҳуҷрага масоҳати 8 сотиқ замин, ҷамоати деҳоти намуна, ноҳияи Панҷ, 120,000 сомон нархш. фурӯшӣ дар масоҳати 8 сотиқ замин мега. замин дар ноҳияи Панҷ, ҷамоати деҳоти намуна, деҳаи Сомонӣ, ҷамоати деҳоти намуна, ноҳияи Панҷ қарор дорад. 120,000 сена дорад. иншоалло бо арзон мешавад. занг зада маслиҳат карда бигиринаш. ва дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар сеюм этаж бо масоҳати 32 метри квадратӣ як хонагаҳ, кӯчаи Турсунзода, шаҳри Бӯстон, Чкаловста қарор дорад. ҳамин 32 квадратара дӯстон бо ремонти хушрӯи замонавӣ 245,000 мега ки бо муомила дорад. срочна як хонагаҳ квартира дар ҳолати беҳтарин, наздикии район. ремонти беҳтарин мега. свежи ремонт дӯстон, нигоҳ кунед. хулоса ки ремонтам ба фикр нав кардиян. 245,000 нарх дорад. иншоалло бо азоми канали Саудо ТВ ки занг бизанен, худо хоҳад бо муомилаи осон мекунам. як рӯз як хона ба чизра навор кардем, гуфтем ки азоми канали Саудо ТВ занг занен. баъд кадоми комментар якай мега ки агар айнуми Саудо ТВ занг назанем арзон намекунам. вақте ки мо эълон кардем дӯстон, вақте ки мо реклама кардем, айнуми мо гап занем, иншоалло арзонтон мекунам. чунки мо мегем мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. як ҳуҷрага квартира ҳастае ки дар соколни этаж бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар ноҳияи Шоҳмасур дар шаҳри Душанбе қарор дорад. арзиш 238,000 сомонӣ. хона дар назди чордомаи аэропорт, сеюм базада қарор дорад. мега соколни этаж якум, дуюм, сеюм не бачо азиз, баъди якум подвал меган ку чизе ҳаст, бояд открити гап заненда. 28 квадратаи соколни этаж як хонагаҳ 238,000. хай хубиш ҳамяе ки ремонт кардагӣ тайёрай дӯстон азиз, медонен. барое ки ҳаст одамое ки мисол мега чандин соло ҳай дар Душанбе мега квартира нисодагем, ё ки мисол 10-12 солае ки дар Русия кор мекунем, як кулбача бигирем, ё арзонтаракан дӯстон. мақсад ки чем абу якум, дуюм, сеюм, чорум этаж 50% арзонанда. занг занед. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. бачаҳоя савол тем, конкрет ҷавоб ден. ҳамин лайки чандама заден, я атветен. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар нӯҳум этаж бо масоҳати 49 метри квадратӣ. ноҳияи рӯдакӣ пеши бозори Сафинада қарор дорад. 220,000 сомон нарх дорад. фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ маркази район, дом қариб бучидага мега 50% метонен пардохт кунем, мондагиша давоми сохтмонда бутен. ина дӯстон варианти беҳтарин. одамое ки варианти кредит хоҳиш карден ку, ина дӯстон 220,000 метонен 110,000 ша биспорен, боқимонда моҳона супордан гирен. духонагаҳ 49 квадрат, нӯҳум этаж, пеши бозори Сафинада қарор дорад. занг зада маслиҳат карда бигиренш бачаи азиз. дӯстон, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бачаи азиз. дуҳуҷрага квартира дар панҷум этаж бо масоҳати 42 метри квадратӣ. чӣ тавре ки дестен хонаҳо мега шкатур кардагӣ, стяжка кардагӣ, дароно часпонда. ҳаштум маҳаллаи шаҳри Хуҷанд, панҷум этаж, 250,042 квадратный метр бачаҳо. беҳтарин вариант ай дӯстон, нигоҳ кунед. хай тирезаи чӣ часпондагӣ, як хона тиреза часпондагӣ. хоб телефоншон ахириш 660 занг зада азоми канали мо пурсон шед.
одамое ки аз хуҷанд аз территорияи 8 микрорайон аз ҷои ободтар квартира кофтесен, яна дӯстон худтон дар чӣ занг зан масъя кунед, пурсон шен ами квартира мақсад бо аниқ кунед ҳуҷҷатҳо ҳаст нестай. хулоса ами ҳама тарафа, тарафи минуса, тарафи плюса, дома кай месупоранд, кай супордан, лифт ҳаст нест, ҳамаша пурсен худтон. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 10-ум этаж бо масоҳати 47 метри квадратӣ, ноҳияи рӯдакӣ дар Баҳор қарор дорад. бача азиз, хоб духонагаи фурӯшӣ дар ошиёнаи 10-ум дар ноҳияи рӯдакӣ фурӯхта мешавад. дом дар ҳолати сохтмонӣ қарор дорад. то моҳи август иҷозати ремонт дода мешавад. бо тариқи кредит яъне ки насия ҳам дода метавонем. дар назди бино ҳамаи хизматрасониҳо ҳастанд. 47 квадрат, дуҳуҷрага 10 этаж, 218 000 сомонӣ иншоалло бо муомила дорад. пастаи диназ бачаҳои азиз, ами канал ки авҷ гирифт, тамошобиниҳо бисёр шид, талабот бисёр шид, аммо мақсад одамое ки хонаҳошонро тариқи кредит метиҳанд ва ё ҳам пайдо шуда модам муроҷиат кардастам. бачаҳо худтон бо далши занг зад пурсон шаванд, ами дастгирӣ шава бачаҳо, наворои беҳтарин айпеш мешавад. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки 4ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқи замин дар назди райони Данғара қарор дорад. назди район, ноҳияи Данғара, сена 300 000 сомон. хона дар Данғара, дар Данғара мега ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур аст ку бачаҳо, ҳамаҷа қарор дорад. мактаб ҳаст, хона бо ҳама чизу чорааш. харидори аниқ боша, агар бе чизу чора ҳам метавонем савдо кунем, яъне ки мақсад нарха камтари арзон кунем. ҳаст одамое ки хонаша савдо мекунад, чизу чора дорад. дӯстон эҳтиёҷ ба чизу чораи хона надорад. хеле вариант қатъиян хонаро метавонанд буфурӯшанд. худтон бо далши занг зан, рақамошон ахириш 1201 да муроҷиат карда метавонед. бачаҳо лайкотона гузорен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. чизе дорен ба дили пир муроҷиат кунед. худохоҳад рекламаи фасон карда фурӯштан мегзорем. бачаҳо азиз, мегзарем ба 14-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 6 сотиқи замин дар шаҳри Кӯлоб дар Зарбдор қарор дорад. 300 000 нархаш. фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Зарбдор ба фурӯш гузошта шуда. хона аз 6 сотиқ иборат буда, 4 ҳуҷра, 2 калидор, ошхона, ҳаммом, ҷои ҳезумхона ва ғайра. то роҳи калон мегад, яъне ки то роҳи калони дарвозаи шаҳра 15 дақиқа роҳ ҳастай. хона мақсад мега ба ҳар чиз зудтар бояд савдо шава. сум дар кор 300 тамон дем, иншоалло бо муомилаи соз мекунем. ина марҳамат дӯстон, занг зад далши маълумотша бигирем. комментарията нависен, аз куҷо хона, замин, квартира дар корай, чанд сотиқ дар корай, чандум этаж, чанд квадрат дар корай. иншоалло ки мо аз рӯи комментҳои шумо ҳам навор мекунем. бачаҳо фақат шумо комментария кунед. мегзарем ба ахирон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ахирони ҳастае ки дӯстони азиз 3 ҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин дорад. пролетар 82, ноҳияи ҳамадонӣ, 280 000 сомон нархаш. 3 сотиқ, 3 дархона назди мега калхоз. дӯстон азиз, наздики калхоз. пролетар 82 мега қариби андоз, райони Московскида қарор ана ҳамин ҳолат кардаги. нархаш 280 та, 3 ҳуҷра, 3 сотиқ замин. хонаҳо хайр ремонт кардагӣ тайёр. дӯстон яъне дӯстон хулосаи гап, чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комментария кардем, илтимос кардем, навистем, ҳамаша мондем. далши бо барои реклама муроҷиат кунед. хона, замин, мошин метавонем ҳатто рафта аз пешам навори фасон карда пешниҳоди мардум кунем. бачаҳои азиз,